бардорҷонои ман, додаракҳои ман, тамошо кунед. Бо зати дигар мошин нархи телефон кати баробар. Нигоҳ кунед. Бардоро телефон нафурӯшед, мошин гирид. Агар мошинда завқ дошта бошед, бардоро телефон ёфт мешавад, телефон Nokia бланка дигар дида мешавад. Не ки бардоро ашишение ки ин мошин дорад, ин мошин кати бардоро шофёр набошед, шофёр мешед, усто набошед, усто мешед. Рост дигар. Мошинчашо нахадо аст, не ки бардоро мотор 1.6 баз, мотори карбюратор гуфта истодам. Нах 15000 сом срочни бардоро. Телефон кати алиш намешад, не ки ёже комментарий менесад ки телефон кати алиш намешад, вай намешад. Срочни пул дар корд аст бардоро. Ана мошин сняти транзит ҳуҷҷат надоштааст. Моторшо гуфтем на ҳолати салон мошинча нахаду, ина мошина то ҳаминҷа ҳай карда омадам, худам шоҳид аст. Шоҳидам бардоро. Ягон хел телаву пиштораву кашолаву эвакаторне. Мақсади гап ки бардорҷонои ман нахаду аст. Ҷингас зарди мекнет ҳай карда гашта мери бардоро. Дараш чук шода мешад. Абача. Дараш электропакета чхелак шода инҷа кнопкаша зека диганда бардоро. Мешад дараш. Ана. Диде бардоро. Катар азоб мекашине ки дараш шода мешад. Ҳолати салон динамикчо шуниго ки бардоро. Динамикчои харбузачаку. Ҳар чор дараш шода мешад. 4 та дар дорад бардоро, 4 балон дорад, 4 балонои бо нав доштааст. Салонои якта антени хуш дорад байнашма. Хуб, бёя бурим мошин машине. Худо мегам ака машина арзон ба намешне. Чива, любой машина мешне бардоро. Ана агар фура дар ҳай мекунем, нера ко ҳай када метавон сей бошам. Хуб, чиша гап зад? Инҷа мешни сар тов мехӯрад бардоро. Ай наворотош бисёр буданша. Чиша гап зада намедонам. Ин ҳата дидам газ даст, газ доштааст. Ҳай дута дворникча доштааст. Рулани ёхни бардоро. Рули ҳамё калона чӣ хелана ёранги обични машина аст. Камтар калонтар аст бардоро мужской рул. Хуб, коробка механика. Ин старт-стоп бошад. Не аварин каст бардорҷон. ҷокерчакҳои задагӣ марҳамат бардоро. Ин инҷа чӣ бошад? Кафтархона бошад. Ин инҷа ҷои чӣ бошад ако? Ҷои чи аст? Магнитофон. Ин магнитофон ина ко. Ина дута ҷои магнитофон доштааст бардоро. Якташ ба радио мезани, якташ ба магнитофон мезани. Хулас ҳамин ҳолат дорад. Сиденичои Opel Astra F даст бардоро. Марҳамат. Хайрдоро метавонед биёед аз наздик тамошо кунед. Ба дӯстон ба додаракҳои ман лайка фаромӯш накунед ва канали мо обуна шавед бардорҷон. Аз мошинаи навин 10000 сар карда бардоро то мошина 1 миллион 2 миллион сомония бардоро мемонем дар канал. Марҳамат, ташаккури зиёд. Марҳамат бардорои ман, дӯстдорони Toyota Camry 2. Тамошо кунед. Ассалому алайкум шаҳри Исаравшан. Ана мошинчаи мо дар шаҳри Исаравшан аст бардоро. Солаш 2010 рестайлинг аст бардорои ман. Нархам 90000 гуфта истодам, барои шумо срочна 83000 сомба розӣ кардам. Охири нарх гуфта истодам. Боз худатон биёед аз наздик тамошо кунед, боз қати соҳиби мошин суҳбат кунед. Ин мошинчаи мо бардорҷонои ман копе ранги XL Toyota деган бардоро. Ко чико кадаган 4 та диска XL иштегас. Мошин худаш бардоро халиҷи аст, халиҷи Дубайка. Сафед рёхтани мотор дувчор бардорҷон. Ягон камбуди надорад. Қаду қомати мошинча бинед чиқи хушроқ аст. Бай аст. Мошин снят кадаган бардорҷоно тайёрне ки ҳуҷҷат надоштааст. 4 диска балонош дар ҳолати хуб аст бардорҷоно. Мотор 2.4 мешавад. Дубайко бардоро мотори 2.5 надоранд. ҳақӣ бошад нигоҳ кунед. Яки бародаро мошини хушбак аст. Мошин як даст гаштаги аст гуфта истодан 120000 сом ба мошина қабул карда гирдия. Гуфтам 120 бак магарам 10 сол дига ҳай кунина. Ҳолати салон чӯ шуд ничқа хушу. Мавре гуфтам агар пула зинда кардан хоҳед арзонтар монед розӣ кардем нарх нархла. Сидени лифт на простойне сиденияш ручное 2010 тоза. Ана кондиционерош кор мекунад, бояд кор кунад. Торпеда чӯшани беперектика аст. Перектика намешад медонед Дубайко. Гази евро 4 ҳам дорад. Пробегаш чанд бошад? 300000 бале. 300000 километр пробег дорад. Мебелни салон марҳамат. Аз хайр дорос, срочни аст. Чӣ хел аст бардорҷонои ман? Марҳамат, фикратон насед, лайка фаромӯш накунед, ба канали мо бошед. Боз мошина арзон дастрас метавонед аз канали мо пайдо. Бардорҷоно марҳамат, мошинчаи дер интизори шумо, мошинчае ки бисёр ҳар рӯз мепурсед Toyota Camry дар кор гуфта. Ана барои шумо Toyota Camry 2 бардоро. 125000 сомон нарх гуфта. Срочни аст бардорои ман, успед кунед. ҳолаташ хушрӯ қаду қомат дорад мошин, сед мокри асфалт бардоро. Солаш 2011 мотор 2.5 бардорҷоно. Срочна 125000 муомила дорад. Хуб налог доштааст, утилизатсия доштааст. Тамом дига ҳуҷҷатҳои салона надорад. Нигоҳ кунед чӣ хушроқаш. Чамчанкоша бинед. Балончо дар ҳолати хуб. Кузовсошам тоза. 1250 муомила дорад бардоро. Ду гулиштела возир салона мебинед. Кани салончо чӣ аст. Ҳолати салон. Салони светли, салончоша нигоҳ кунед чӣ тозак аст. Мошинча бардоро беҳтарин ҳолат аст. Сидени лифт, винкор 2008 моҳ, 2011. Пробегаш ҳозир мебинем. Нигоҳ кунед салончо чӣ хушроқ аст.
208,000 мил пробег дошта аст бардорҷо. Кондитсионер печкачош хушук кор мекунад. Марҳамат бардорои ман, мошинчашон рост дига махлуд шуд. Тоза сеҷ худаш маълум аст. Мешини худаш приятный аст бардаро. Успед кунед. Боз муомилат дорад. Хеле аст бардарҷонои ман. Марҳамат. Фикротон накунед, лайк фаромӯш накунед, ба канали мо обудашед. Боз бошина арзон дастрас метавонед аз канали мо пайдо кунед. Байт. Ташаккур зиёд.